Assalomu alaykum, ba shuma Ma'murjon Sovanov az kanali Ma'mur Aziya. Imroz yakshanbe 31 yanvar qaror дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон. Дар ин видео сёмка кардем буқачаҳои ёш. Дуюм қисми видео мешава. Фақат буқачаҳо видеоро тамошо кунем. Маъқул боша лайк. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед. Рафтем. На буқачаи ёши навбатӣ 62 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор 58, 57 то 59 нарх кардеста, додагиш нест. Ана буқача. Уна дута буқачаи савдо шидаги ана ози харида 55 50 иша харида. Мана иша 54 холия 54 холи иша харида. Иша қариб 1 сола иш 1 сола. Мана дута буқача. Мана буқачаи ёш. Буқачаи ёш 1 сола нав гузаштагӣ 6500 бо савдо мешава. Бозор 55 56 нарх кардеста, ана оли додагиш нест. Уна буқачаи навбатӣ тарғел 6500 бо савдо мешава. Бозор 56 57 нарх кардеста, додагиш нест. И буқача пародаш ҳам хеле буда, ай 2 сола гузаштагӣ ай мега. Лекин худаш майда. Уна буқачаи ёш примерно 1 сола гузаштагӣ 6500 гуфтеста бо савдо мешава. Ҷои ҷанг 6000, бозор 58 59 нарх кардеста, мана додагиш нест оли. На буқачаи ёши навбатӣ пародаш нағз 6500 бо савдо мешава. Примерно 1 сола гузаштагӣ ам миёнаш дароз, пародаш швед парода. Бозор 58 то 6000 нарх кардеста, оли додагиш нест. Мана буқача. Ма буқаи ёши навбатӣ 6000 бо савдо мешава. Бозор 5000 када додагиш нест. Иш примерно 1 сола, мана иш 1,5 сола гузаштагӣ примерно иш 8000 бо савдо мешава. Бозор 7000 нарх када, оли додагиш нест. Мана буқачаи ёши навбатӣ Маъмур Азия. Англисиёз аст. Буқачаи ёш 6500 бо савдо мешава. 1 сола нав гузаштагӣ. Бозор то 6000 нарх када, мана оли додагиш нест. Модели нав. Мана буқаи зоттор ишам буқаи ёши зоттор, мана миёнаш дароз швед парода 6500 бо савдо мешава. Бозор то 6000. Мана буқача ай қафош. На буқаи навбатӣ 7500 бо савдо мешава. Бозор то 66 нарх када, додагиш нест. Мана буқаи 1 сола гузаштагӣ. Мана буқаи навбатӣ 7000 бо савдо мешава. Бозор ҳар душа 63 65 нарх кардеста, оли додагиш нест. Мана дута буқача ҳар душам 1 сола гузаштагӣ ай тақрибан. Мана буқаи навбатӣ 7,5 deyapsiz-a? 7,5 7000 savdo meshava, bozor 6650 so'm narx kredista. Qaynay barodar. Mana buqay zoti navbati 8000 bu savdo meshava. Bozor 7600 savdo kredista. Oli dodagish nest. Bakalım zot parodaş nağız budur buna. Ayısın şan bir girin. İşpekte mi alan mı? Öyle işpek. Bu kay navbati 8000 bu savdo meshava. Bozor to 64 narx kredista. Sini solish aydi sola nav guzashta budur.
айни бониш омадагӣ. Мана буқаи навбати бародаш соз будай. Мана шикамшам калон, стурунашам ғавз. 7500 бо савдо мешава. Бозор 68 нарх кадай, вали додагиш нест. Мана мана буқачаи ёши навбати 47 40 бо савдо мешава. Бозор 43 нарх кадаста. Буқача вали 1 сола шидагӣ нест. Буқачаи ёшай мана. Бунуси қанча иди? Бунуси қанча ака? 53 53 бо савдо мешава. Чанд кад бозор? 48 ним бозор нарх кадай. Буқача 1 сола мана. Neçe çak aldı? 83. Bire neçe dedi? Neç pul aka bu? 6000 bu savdo meshava. Buqacha 1 sola guzashtagi. Bozor nech qildi aka? 55 bozor narxi qaday, hali dodagi ish next. Mana buqacha yoshi navbati примерно 1 sola guzashtagi buqacha 6000 bu savdo meshava. Bozor 53 narx qaday, hali dodagi ish next. Mana buqacha Надо та буқачаи ёш 46-47 теста бу савдо мешава. Бозор 83-85 ҳар душа мана 82-83 ҳар душа нарх кадаста бозор. Вали додагиш нест. На буқачаи ёши навбати 5000 теста бу савдо мешава. Бозор то 43 ра нарх кадаста, вали додагиш нест. Мана моли акаи ҷалол. На дута буқачаи ёш ҳар душам зард. Қариби 1 сола ҳам шидаги нест. 48 гуфтеста бу савдо мешава. Бозор 43-44 нарх кадаста. Мана дуюмаш. Мана буқачаи ёш 1 сола гузаштагӣ 6000 гуфтена. 6000 бо савдо мешава. Бозор 58-59 нарх кадаста, вали додагиш нест. На буқаи навбати 1 сола гузаштагӣ, нав гузаштагӣ 1 сола 1 моҳ ё 2 моҳа 63 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор 59-58 нарх кадаста, вали додагиш нест. Нишон бигирем. Най пеш. На буқаи навбати қариби 2 сола 75 гуфтия? 65 бо савдо мешава. Чанд кад бозор? 65 бозор кадам хелас, худат 75 гуфти. 65 бозор нарх кадагай. 75 гуфтеста мана. Қача? Нав 1 сола шида ношида мана. Шикамаш калон мана айни бониш омадагай. Моли эшпек. На буқачаи ёш 1 сола шидаги нест. 55 гуфтеста бу савдо мешава. Бозор 44-45 нарх кадаста, вали додагиш нест мана. Буқачаи ёш 1 сола ҳам шидаги нест. На буқачаи навбати 1 сола 1 сола 6500 бо савдо мешава. Бозор 54-55 нарх кадаста, вали додагиш нест. Мана сета буқачаи ёш 1 сола шидаги неста на? Вали 1 сола ҳам шидаги нест. Не ҳардаш 45 бозор чанди кад? Ne idu ta 5 5000 бозор 45 ними нарх кадаста. Инаи ҳардаш 45 бо савдо мешава. Бозор чанд кад инора? 83 ним ҳардаша бозор нарх кадай. 42-41 ним. И савдо шидаги ая? Мана иш савдо шидай. 36 иш примерно 6 моҳ 7 моҳ буқача 36 савдо шидай. Мана буқачаи ёши навбати нав 1 сола гузаштаги 45 дединга? 42 мана 4200 бо савдо мешава.
36-80 qildimi? Bozor 36-80 narxida mana bu qachoy arzon. Kase kursidagi bud, yadi barodar kursidagi bud mana bu qachora. Narxi shuna binem mana. Mana bu qachoy yoshi navbati bu qay 7 moha. 6000 rupiya bu savdo meshava bozor 55-56 narxida esa, to'dagish ne'sma.